намози шаби қадр чӣ гуна хонда мешавад? ё ин ки намози шаби қадр аз чанд ракаат иборат аст? ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони меҳрубон, аз ҳамаи шумо хоҳиш ҳамин аст ки наворо бар ёру дӯстони худ бирасонед, то ки аз ин хондани намози қадр бохабар шаванд. банда имрӯз тасмим гирифтам каме ҳам бошад бар шумо маълумот бидиҳам. худованди мутаол аз ҳар яки мо шумо розӣ бошад ва ҳар як ибодате ки кардем дар ин моҳи шарифи рамазон ба даргоҳаш қабул кунад. амин. намози шаби қадр 4 ракаат аст. хуб, чӣ гуна хонданашро бар шумо маълумот медиҳем. албатта ният мекунем. ниятамон яъне ки не суннат мешавад, не фарз. ният чунин аст. ният чунин мешавад. ният кардам мегузорам 4 ракаат намози шаби қадр ро овардам ба қибла, қибла бар ҷиҳати хонаи Каъба, вақт аст бар ман холиса лиллоҳи таъало, Аллоҳу акбар. баъдан субҳонакаллоҳума хонда мешавад бе аъузу биллоҳу бисмиллоҳ. пас аз он аъузу биллаҳи минашайтони раҷим, бисмиллаҳи роҳмани роҳим. сураи фотиҳа хонда мешавад. пас аз сураи фотиҳа 3 маротиба, албатта дар ракаати аввал 3 маротиба сураи қадр хонда мешавад. меравем бар рукӯъ ба саҷда. пас аз ракаати аввал ба ракаати дуввум мехезем. боз сураи фотиҳа хонда мешаваду аз паси ӯ 3 маротиба сураи ихлосро мехонем, яъне ки қул ҳуваллоҳу аҳад. баъд аз он дар ракаати дуввум менишинем, танҳо аттаҳиёт хонда мешавад. дар ракаати севум низ сураи фотиҳа, пас аз сураи фотиҳа 3 маротиба сураи қадр, инна анзалнаҳу фи лайлатил қадр хонда мешавад, албатта 3 маротиба. дар ракаати чаҳорум низ бо сураи ихлос, пас аз сураи фотиҳа сураи ихлосро 3 маротиба мехонем. албатта ин танҳо дар намози шаби қадр аст. дар шаби қадр чанд маротиба агар шумо ният кунед ки намози шаби қадр мехонем, пас ният мекунед не фарз дорад, не суннат дорад, танҳо ният кардам мегузорам 4 ракаат намози шаби қадр. худованди мутаол дар ин моҳи шарифи рамазон аз гуноҳҳои мо бигзарад, дуоҳои моро мустаҷоб ва ба касбу корҳои мо баракат диҳад ва ин давлати тоҷикистони азизи моро дар паноҳаш нигаҳ бидорад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.